ана қурутову мана қурутов нигоҳ кунед бародарои азиз, қурутови тоза тоҷикӣ дар қурутовхонаи Исмоил Тоҷик. Мардуми шаҳри Санкт Петербург марҳамат карда биёед. Қурутовои тоза тоҷикӣ. ин қурутов барои хидмат. Стол якум да, стол якум да. Мана дӯстои азиз, шумо ин навора дастгирӣ кунед, ба дигаро рӯй кунед, файрод кунед, хеши товаротона биёянд. Яна маззаи таомҳои тоҷикиро чашам дар қурутовхонаи Исмоил Тоҷик. марҳамат кардам. Бисмилlah. Я ҳаёт мара фрем мекунишм. ҳатиман ҷура хурданда фақат ҳамун мега даҳон гуфт омад, забон гуфт дар омад, ишкам гуфт дар боло чӣ буд ки ба поён чоя ба банка мезанад. Шӯрбо, лагман, ош, манту, қурутов бегӯшт, фатир шӯрбо, казанкабоб, моҳӣ, шашлик, ношки, самбуса, баъд оштупа хайда эҷа дабайт керак месем. Оштупа. Хулоса агар ки гӯшт дар кор бошатона, гӯшт, писта, бодом, донагӣ, мағзу чағз, мевагӣ, нон, фатир, асал, ов, чанд намуд овай арсикола, овои ватанӣ, барҷоми чизе дар кор бошатона ҳамхе занг мезанем, мегӯянд Исмоил дастафка фалончи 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 номгир мекунем, ай сеникоша ногавтон мезанем, мегӯем иним хелим хе нархай, нарха пула мепарто инҷура, мошин мебарад дар ҳамин даҳани дари хонатон метия дастафкамон. Дастафкаро хай ҳамун чӣ хеле ки приложение даста ҳамун хе мезанем, ҳамун хе дастафкаро платин мекунем. хулоса тамоми таомҳои мо дастафка дора. асоб ина бачаҳое ки дар стройкаҳо кор мекунен, мақсад дар стройкаҳо агар бисёрӣ бошен дастафка бепул меша. Агар ки заказ бисёри бад боша, ина бародаро нигоҳ кунед, самбусаҳои беҳад ба маззаи даст кунед. ин инҷа повури худмон мекунам, ҳаминҷа самбусапаз орагем, нигоҳ кун. Гуфти рӯза толка что готова? Аку қурутова хурдагӣ намебидем ки самбусаро ҳамин тавахш сабой мекунем. Самбусаи варақӣ ай. баъд кадометон ки желани қурутоби самбусагирам дошта бошем, ба самбусарам қурутоб мекунем бародарои азиз.